ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори як чанал мошинои нав рӯӣ кардем ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумота дар рақамҳои WhatsApp экранамда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навори чӣ мошин рӯй карда, чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем бар навори мошинои фурӯшӣ. хоб аст дӯстони азиз, лексусои IS дӯстоне бо нархи арзон, ҳастаи лексусои RX бо нархи арзон, ҳастаи Toyota Corolla D, Hyundai Porter, VAZ 21014, Opel Vectra A, Lada Priora, Opel Caravan, Toyota Vitz, Daewoo Nexi, великои фурӯшӣ бо мақсади аксиякатӣ ва бо доставкашкатӣ, Mercedes-ҳои Benz Classica, Kia K5 дӯстони азиз, соли 2012 полни фул. ва ҳастаи дӯстони азиз, мақсад ки мошинаи советский, мошинаи территорияи Россия бо нархҳои арзон қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Ҳамашона номерошро мондагем. ва курси имза бошад 117 сомона 70 дирам. навора сар мекунем, марҳамат, рафтем. мегзарем ба аввалин великои фурӯшӣ. великои фурӯшӣ ҳастаи дӯстон ки бо аксия ва бо доставкашкатӣ. дӯстони азиз, великои корейский ҳастанд ки бева ине ки сайстоянии зурае. хоб дӯстони азиз, размери калонш аксиякатӣ ҳозири 750-850 будан, аксиякатӣ 550 сомон шудагӣ ҳастаи великои калонош ва великои майдаш. дӯстони азиз, ҳамагӣ 300 сомонӣ, мақсад ки доставкашам бо тамоми минтақаҳои тоҷикистон дӯстони азиз ҳастае. чӣ хеле гуфтум, имоли Корея дӯстони азиз, великои корейский сайстоянии зура, бева ине ки зуранд дӯстони азиз, великои корейский зур ҳамён мешаванд. хоб агар адресро нахоҳед, агар хоҳед пеш рафта дидан, шаҳри Душанбе 7 километр. ин ҳамин рақамҳои мегафони истории ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дӯстони азиз, мақсад ки WhatsApp, имо, Telegram-шам кор мекунад ва рақамҳошам кор мекунад. дӯстони азиз, ин велико барои дӯстони азиз, барои саломатӣ хела зуранд. дӯстони азиз, шахсоне ки якта мегирӣ, охи гуфти япо на бензин мехӯрад, на газ. ин барои вақтои бекори дӯстони азиз ҳай мекунад. ягон магазин рафтанада бисёр вариантҳои хуб ҳастанд. размерои майдашам ҳастанд, размерои калоншам. агар шумо дигар вариантҳоша хоҳем, бо дигар вариантҳошам дорам, метавонед ки дар WhatsApp нависен, ба шумо суратҳоша раво мекунад. дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтум, аксия ба тамоми дӯстони азиз Тоҷикистонда аксияшон як чанд рӯз давом мекунад. марҳамат, шахсоне ки мехаред, метавонед ки занг занед, маълумоти пурраша гиред, нархҳои беҳтарин ва нархҳои дастрас. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. Kia K5 ҳастаи дӯстон ки соли боришаш 2012 сол ҳастае ки мошин полни фулае. Kia K5 дӯстони азиз, соли боришаш 2012 сол. Сӯзишвораш бензин, мотор 2.4, коробка автомат, сайстояни мошин идеални сайстояни дӯстони азиз, мошин полни фулае. кожни салон, ҳуҷҷат, кондитсионер, электропакет, боковош қатъ меша, обогрев сиден дӯстони азиз, яъне ки ҳамаи функсияро опшн дорад, старт, стоп, мошинча полни фул шае. дӯстони азиз, мошин срочно фурӯшад, мотори севелои зура, дӯстони азиз, мотори беҳтарин ҳамеда мешавад, мотори зури зура, дӯстони азиз, свет сафед, мошин идеални сайстояни, ҳуҷҷат ҳама чӣ дорад. мошина омада ай пеш бинем. нархи мошина мега 115 000 мега, бо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дӯстони азиз, рулавоша полни ҳарду тараф, дӯстони азиз, мултирура ҳарду параш 115 000 сомон аст, боз муомила худа, заводской монитор баш қоидавӣ. салон идеални тоза, дӯстони азиз, диска балонам навик пачка. дута рақамҳои ҳисобшуна ҳардушон кор мекунад. дӯстони азиз, мошина метавонед ки дар ноҳияи Хуросон омада бинен, 115 000 мега, муомилаи хуб дорад. марҳамат, оиди мошин ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар, дар рақамҳошон занг занед. муомила савдо, дӯстони азиз, дар назди компютер бошед, то қасу мехоҳед, алиш намешавад. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz Class ҳастаи бародарон ки сечка, соли боришаш 1996, сӯзишвориш газ, бензин, мотор 1.8, коробка механика, сайстояни мошин мега сода, дӯстони азиз, свети сафед, диска балонош миёна, дӯстони азиз, мошинча нахадвай омада бинед, документош буд шудагӣ, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. дӯстони азиз, электропакет дорад, дӯстони азиз, сафеди тозаҳак мошин, салоншам тозаҳак аст, мошин хеле ки 1.6 срочно фурӯшаем. нархи мошина мега 40 000 мега, бо савдо муомилаш мега дар назди капоти мошинае. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи, дӯстони азиз, ҷайҳун, ки ноҳияи хумсангирда қарор дорад. 40 000 сомон бо муомилаи хуб, дӯстони азиз, дорад. ин ҳамин рақамҳои тисел шуда, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. мошин
утилизатсия дорад дӯстон, фақат ки документош буд шудагиае. муомилаи савдои дӯстон аз хуб дорад, фақат дар назди капоти мошин. радди интерес мега занг назанед, фақат конкретна харидоро. Марама дигар маълумотро аз рақамошон гиред. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Lexus AX ҳастае дӯстон, ки соли бори 2008 сол ҳастае, ки сӯзишвориш бензинае, моториш 2.5 литра, коробка автоматае, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега салона ҳуҷҷат дорад, тонировкашам дорад, утилизатсия гузаштагӣ. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хай мошин внешка хез зурай бо рафтааст пеш бинед. нархи мошина мегӯяд 78 000 мегӯям, бо савдо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз. 78 000 сомон бо муомила доштаем. дар поини видео ҳастад номерои телефон ва рақамҳои ватсапи шахсоне ки мехарем, маромат занг зани маълумотро гирем. то қасду мехоҳӣ алиш намешавад. ва одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира хоҳем ки реклама карда, дар рақамҳои болота 20 дарои кунед, сурат маълумотро мо реклама мекунем. лайк аз ин навро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Lexus RX ҳастае дӯстон, ки мошине ки нархи ахирон шуда дигар арзон намешавад. Lexus RX серия дӯстони азиз. соли бори 2005 сол ҳастае, ки сӯзишвориш бензина, моториш 3 литра, коробка автоматае, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мега Америка мега, мотор, коробка мега сӯзад дӯстони утул дорад дӯстони азиз. хоб хай дигар шама мепурсед, нархи охириш мегӯяд 69 500 сомон. нархи охирша дигар арзон намешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Девашти шаҳри Хуҷанд дӯстон, яъне ки ғончӣ Девашти тарафи Хуҷанд. 69 500 нархи ахиршаи дигар арзон намешавад. шахсоне ки дар ҳаминҷо наздик ҳастед ки мерен рафта мошина бинед, 69 500 бе муомила. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Toyota Corolla D. соли бори 2008 сол ҳастае, ки сӯзишвориш бензина, мотори гӯшаши экономиш дӯстони азиз, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега тоза мега, фақат дуни ҳамин шарда гаштагиае. хоб нархи мошина дӯстони азиз мега 65 000 мегӯям, бо хай қатиқчон муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 65 000 сомонӣ муомила дӯстони азиз дорад. мошин механикае. рақамошон мондагааст. оиди мошин ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ, маромат занг занед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ки лайкора занед ва навори мо дар рафиқотон подписаш кунем. чӣ мошине ки дар кор аст дар комментари нависед, мо дар видеои оянда мошиноро пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Hyundai Porter ҳастае, ки мошин мега 4 дараи дӯстони азиз, яъне ки мошини боркаш Hyundai Porter, мақсад ҷои салонош, мақсад ҷӯранги мошини майдаборӣ ҳам пеши ҳам ахир дӯстон дорад, яъне 4 дара ҳастае. дар қафа бо ҷои нишастам дорад. соли бори 2003 сол ҳастае, ки мошин мега нахадва дӯстон азиз, бо хай дигар шахтон мепурсед. нархи мошина мегӯяд 52 000 мекунем, бо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Hyundai Porter дӯстони азиз, 2003 сол 52 000 сомон муомила доштад. маромат дигар маълумотро худтон гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, ВАЗ 21014. мошинои советски молодежни чихеле ки дар компютера хоҳиш кардем. соли бори 2006 сол ҳастае, ки сӯзишвориш газ, бензина, мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мега нахад дӯстони азиз, омада бинем. мотор мега дӯстони азиз нав кардагӣ, гази Евро 4 дӯстони азиз дорад, фақат ки рулавош камтар кор дорад дӯстони азиз, ва ҳуҷҷатчам нав кардагӣ. нархи мошина дӯстони азиз 18 000 сомон гуфтесиянд, бо ягон сумша мегзарем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 18 000 сомон. хай мошин аки сайсани миёнае. мошин дар пойтаҳт, рақамошон мондагӣ аст мегафон. шахсоне ки мехаред занг занед, маълумотҳои пурра ва ҳамеша аз рақамошон гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Opel Vectra A. соли бори 2019 ҳастае, ки сӯзишвориш газ, бензина, мотори 1.6 литра, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мегӯяд ҳуҷҷат ва утилизатсия мега дорад. мошин хай расход дорад, хеб бигем, агар хоҳед ҳамин мекунем, агар нахоҳед расход дорад. нархи мошин 8700 сомон. муомилаш мегӯяд дар пеши мошин, ба телефон савдо намешавад. 8700 сомон нархша мондан соҳибшон. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошон мегафон. маромат дигар маълумотро худтон гиред. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Lada Priora.
соли бори 2007 сол астае ки суифориш газ бензина мотори 6 литраи коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин соза мотор соз, коробка соз, хадавошам соз, 4 балони нав, системаи музикаш зура утул дорад. Дӯстони азиз, нархи мошина 20 бо муомила мекунем. Мошин қарор дорад дар пойтахти. Нархи мошин 20 муомила доштаем. шахсоне ки мехаред дар рақамҳои поёмда занг занед. Дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ки лайкора занед ва навори мо дар рафиқатон падида ки навори тохираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон. Opel Astra F дар кузови караван срочна. соли бори 1997 ҳастае ки суифориш газ бензина мотори 6 литраи коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин соз утул дорад документош бучидагӣ. нархи мошина 18500 бо муомила савдо мекунем. Мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон соҳибшон муомилаи хуб дӯстони азиз доштаем. рақамҳои мегафони соҳибшон мондагаста шахсоне ки мехарем марама занг занед. дӯстони азиз, дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед дар комментари наста ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор астае мо дар видеода пешкаш. Агар шумо мошини фурӯш бошед ход реклама кардан дар аввали видео номерои мо мондагаста шахсоне ки мисол мошини фурӯш дорем сурат ва маълумотро роя кунем. Мо дар YouTube, Instagram, TikTok дар ҳама ҷо рекламаш мекунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон. Toyota Vitz ҳастае ки соли бори 2007 сол. суифориш газ бензин, мотор 1.1, коробка автомат, мошини соз соҳибшон бо рафта бидин. дӯстони азиз, нархи мошина 55000 бо савдо муомила мекунем. мошина муаллимо ҳайкадаги. дӯстони азиз, мошин 55000 нашуд документаша гӯчи нагуфтиян ба фикра бензини холи, мотор 1.1, коробка автомат. мошин дар шаҳри душанбе, дар шаҳри ваҳдат дар рақамҳош аста мегафон. шахсоне ки мехарем марама срочна занг занед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон. Daewoo Nexia ҳастае ки срочна фурӯшӣ. соли бори 1996 суифориш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор. дӯстони азиз, мошин документу утул надорад. нархи мошин 7000 сомон. агар хоҳем номероша падарка 1717. ин мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав ва фурӯхта мешавад бо нархи 7000 сомон. мошин бо муомила дошта. рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ. шахсоне ки мехаред оиди мошин ягон маълумот хоҳем гирифтан марамат занг занед. дӯстони азиз, бозам мегем шахсоне ки мошинаи фурӯш доред дар рақамҳои боло буда 20 роя кунед. мо дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, Facebook реклама мекунем. ва шахсоне ки дар навори минами тамошо кардагитон агар мошини маъқуле ки наёфта бошед дар комментари наста ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст мо дар видео оянда гуфтагитона пешкаш мекунем. хоҳиш ки лайкора занед ва дастгирӣ кунед. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигҳбони ҳамаи шумо.